ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. бинандагони гиромӣ, таваҷҷӯҳ намоед ба паёми шодбошии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати 81-мин солгарди рӯзи ғалаба дар қироати ҳамкорамон. паёми шодбошии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати 81-мин солгарди рӯзи ғалаба. ҳамватанони азиз, 81 сол муқаддам дар қатори миллионҳо нафар намояндагони дигар давлату миллатҳо бо қаҳрамониву шуҷоат ва ҷоннисориву матонати фарзандони Тоҷикистон низ ҷаҳон аз вабои фашизм озод гардид ва ин саҳна ҳар сол ҳамчун рӯзи ғалаба ҷашн гирифта мешавад. ба ин муносибат иштирокчони ҷанг, собиқадорони ақибгоҳ ва мардуми шарифи Тоҷикистонро самимона табрик мегӯям. рӯзи ғалаба бар фашизм ҳамасола аз ҷониби мардумони сулҳпарвари аксари кишварҳои ҷаҳон таҷлил карда мешавад, зеро инсоният хусусан дар шароити пурҳаводиси кунунӣ қадру қимати сулҳу оромӣ ва адолату инсондӯстиро бештар дарк мекунад ва хотираи неку қаҳрамониҳои гузаштагони худро ки озодӣ ва ояндаи наслҳои имрӯзаро ҳимоя кардаанд пос медорад. ҷанги ҷаҳон қариб 80% аҳолии ҷаҳони ҳамонвақтаро фаро гирифт, боиси миллионҳо нафар аҳолии гардид. аз рӯзҳои аввали ҷанг фарзандони мардуми Тоҷикистон дар набардҳои ин ҷанг фаъолона ширкат карда саҳми худро дар таъмин намудани пирӯзии тарихӣ гузоштанд. Тоҷикистон ки аҳолии он дар оғози ҷанг 1,5 миллион нафарро ташкил медод, зиёда аз 300 000 нафар худро ба ҷанг сафарбар намуд. зиёда аз 100 000 нафари онҳо дар майдони набардҳои хунин ҷони худро аз даст дода, қариб 40 000 нафар беному нишон гардиданд. барои ҷасорату қаҳрамонӣ дар ҷанги дуюми ҷаҳон 58 000 нафар афсарону сарбозони тоҷик бо ордену медалҳо ва 55 нафар барои мардонагӣ ва шуҷоат бо унвони баланди қаҳрамони Иттиҳоди шӯравӣ қадрдонӣ карда шуданд. қаҳрамониву ҷонисориҳои фарзандони Тоҷикистон таҷассумгари саҳми арзишманди мардуми мо дар ин ғалабаи бузург ва таъмини сулҳу амнияти ҷаҳонӣ мебошад. хотираи нек ва ҷонфидоиҳои онҳое ки аз ҷанг барнагаштанд фаромӯш нахоҳанд шуд ва эҳтироми собиқадорони ҷангу меҳнат ҳамеша ба ҷой оварда мешавад. бояд хотирнишон созам ки саҳми Тоҷикистон танҳо дар майдони набард, балки ақибгоҳ низ назаррас мебошад. занону кӯдакон ва калонсолон бо вуҷуди азобу машаққати гуруснагӣ ва дигар мушкилоти замони ҷанг шабонарӯзӣ заи дуюм гардид. имрӯзҳо баъди шудани зиёда аз сол пас аз анҷоми ҷанги фоҷиабор ва даҳшатноктарини ҷомеаи ҷаҳонӣ бо дар марҳалаи мураккаб ва хатарнок қарор дорад. махсусан равандҳои хатарбор аз ҷумла мухолифатҳои шадиди қудратҳои ҷаҳонӣ, амалиёти ҷангӣ ва муноқишаҳои мусаллаҳона, авҷ гирифтани мусаллаҳшавии бошитоб, ҷангҳои гибридӣ ва сард, густаришёбии фаъолияти коронаи созмонҳои террористӣ ва экстремистӣ, ҳаёти осоишта, суботу оромӣ ва рушду пешрафти аҳолии сайёраро ба таври ҷиддӣ халалдор карданд. он ки баъди ба даст овардани истиқлолӣ боди ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ гирифтор гардид, аз оқибатҳои фоҷиабору сангини чунин равандҳо хуб огоҳ мебошад. аз ин рӯ мо ба таъмини сулҳ ва ҳаёти осоишта дар тамоми ҷаҳон афзалият медиҳем ва ҳамеша ҷонибор роҳҳои осоишта ҳаллу фасл гардидани ҳама гуна мухолифату низоъҳо мебошем. дар робита ба ин хотиррасон менамоям ки ҳифзи ватан, ҳимояи сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, таҳкими ваҳдату худшиносӣ ва яҳои давлатдорӣ ҳар як шаҳрвандо ва бо нангу номус вазифаи муқаддас ва пуршараф ба ҳисоб меравад. бо итминони комил иброз медорам ки мардуми мо, хусусан ҷавонони ватандӯсту ватанпараст, минбаъд низ бо шукргузорӣ аз истиқлолу озодӣ, соҳибватаниву соҳибдавлатӣ ва суботи комили кишварамон неъматҳои бебаҳо, сулҳу оромӣ ва ваҳдату ягонагиро ҳифз мекунанд ва таҳким мебахшанд.
бори дигар иштирокчони ҷанг собиқини меҳнат ва кишварро ба ифтихори 81 гарди рӯзи ғалаба табрик гуфта ба ҳамаи онҳо саломатӣ, хушбахтӣ, рӯзгори обод ва ба тоҷикистон маҳбубамон сулҳу суботи ҷовидонӣ орзу менамоям. ҷашни ғалаба муборак, диёрони азиз. нерӯгоҳи барқи обии Роғун яке аз бузургтарин дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар ба шумор рафта, бо он дар роҳи таҳкими истиқлоли энергетикӣ, рушди устувори миллӣ ва ояндаи дурахшони Тоҷикистон нақши муҳим дорад. имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ маром сохтмончиён бо ҳисси баланди масъулият ва ватандӯстӣ шабона рӯзӣ фаъолият менамоянд. ҳамкоронимон гузориш медиҳанд. иншооти бузурги гидроэнергетикӣ нерӯгоҳи барқи обии Роғун яке аз муҳимтарин иншооти стратегияи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки корҳои сохтмонӣ дар ин ҷо бо ҳисси баланди ватандӯстӣ пеш меравад. ҳоло дар ин кор зори нангу ному зиёда аз 12 000 сохтмончиён пайи иҷрои масъулияти худ ба ояндаи дурахшони ватан заҳмат мекашанд, зеро бунёди ин нерӯгоҳ барои таъмини амнияти энергетикии кишвар, рушди иқтисоди миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ аҳамияти калон дорад. айни замон корҳои дар нерӯгоҳ тибқи нақша ҷараён дошта, марҳилаи муҳими сохти истифода аз техника ва таҷҳизоти муосир амалӣ карда мешаванд. корҳои вобаста ба баланд бардоштани бетонрезӣ, таҳкими иншооти техникӣ, сохтмони дарвозаҳои нақби эстиҷмар ва обқабулкунакҳои доимӣ бо суръат пеш меравад. ҳоло мо дар минтақаи ядрои Сарбанд қарор дорем. сохтмончиёну муҳандисони нерӯгоҳи барқи обии Роғун, ки зиёда аз 19 000 нафарро ташкил медиҳанд, бо азми қавӣ талош доранд, ки бунёди ин иншооти бузурги гидроэнергетикиро дар муҳитҳои муайяншуда бо сифати баланд ба анҷом расонанд. дар қисми кони 17 дани маводи гилхок ба таври шабонарӯзӣ дар ду баст идома дошта, маводи гилхок сараввал аз санҷиши лабораторӣ гузаронида шуда ба минтақаи ядрои Сарбанд фиристода мешаванд. айни ҳол мо қарор дорем дар рагои кони 17, ки дар ин ҷо захирашудаи мо маводи 0-200 ки тарафи чапи мо ҳарорат, миқдори захирашудаи мо 800 000 кубро дар бар мегирад ва маводи 0-50 дорем дар ин ҷо, ки ҳаҷми захирашудааш 55 000 куб мегирад. вазъан боз маводи 0-20 дорем, ки 8 000 кубро дар бар мегирад, ки мо захира кардаем. ин маводҳои захирашударо мо бо тариқи корҳои лабораторӣ пас аз гузаронидани корҳои санҷишӣ банди асосӣ равона мекунем, ки дар онҷо мо хобонидани машғул мешавем. аз хобонидани қабати гилхок дар аз ҷониби мутахассисони озмоишгоҳ зичии хок ва сифати кор санҷида шуда, баъдан барои хобонидани қабати баъдӣ иҷозат дода мешавад. айни замон мо дар қитъаи ядро қарор дорем. корҳои хобонидан, тахту ҳамвор намудан, қабат ва қабат хобондани маводҳои зонаи 1 гилхок рафта истодааст. корҳои сохтмонӣ дар қисмати болоии Сарбанд ва дар қисмати поёни Сарбанд рафта истодааст. айни замон мо дар сатҳи 1760 сантиметр қарем. сохтмонӣ дар қисмати болоии Сарбанд хобондани маводҳои шағал дар сатҳи 46 метр рафта истодааст. маводҳои хобонида шудаи қитъаи зонаи 1, зонаи 2 ва зонаи 3 филтри зонаи гузариш 1160 метр қарор дорад. сифати корҳои сохтмонӣ бевосита аз тарафи гурӯҳи намояндаи фармоишгар ба тариқи назорат карда мешавад. мо кӯшиш мекунем, ки маводҳои хобондашдаи Сарбандро дар муддатҳои ба сифати баланд ба итмом расонем. муҳандисони тоҷик дар ҳамкорӣ бо мутахассисони байналмилалӣ барои татбиқи технологияҳои нав таъмини сифати баланди сохт ва риояи меъёрҳои бехатарӣ шабонарӯзӣ мебаранд. маҳз тавассути дониш, таҷриба ва масъулиятшиносии онҳо мураккаби муҳандисӣ дар сатҳи баланд иҷро мекунанд. сохтмончиёни ин ҷабҳаи созандагӣ бо меҳнати содиқона ва заҳмати пайваста дар шароити гуногуни иқлимӣ барои саривақт анҷом ёфтаи сохтмонӣ саҳми арзанда мегузоранд. идомаи барнома расонидани кӯмакҳо ба сокинони аз офати табиӣ
зараридаи шаҳри Кӯлоб идома дорад. чунин кӯмакҳо дар партави сиёсати араятпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида ба таҳкими рӯҳияи ҳамбастагӣ ва дастгирии табақаҳои ниёзманди ҷомеа мусоидат менамояд. сокинони аз офати табиӣ зараридаи маҳаллаи роҳи оҳани шаҳри Кӯлоб имрӯзҳо таҳти ғамхорӣ ва дастгирии пайвастаи давлату ҳукумати Тоҷикистон қарор гирифтанд. дар доираи сиёсати инсонпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оилаҳои дида кӯмакҳои моддӣ ва маводи ниёзи аввалия дастрас кӯмакҳои аввалин дараҷаро ҷаноби пешвои муаззами миллат ба мардуми Кӯлоб шаҳрвандон миннатдорем. барои 35 истиқлоли ҷумҳурии мо камари ҳиммат баста барои ободии ватанамон хизмат мекунем. пешниҳод шуда зиёда аз 50 номгӯи маводи зарур дар бар гирифта ҷумла маҳсулоти хӯрокворӣ, орд, равған, биринҷ, шакар, макарон, оби нӯшокӣ, либос, лавозимоти рӯзгор ва дигар чизҳои муҳимро фаро мегиранд. ҳадаф аз ин иқдом дастгирии иҷтимоии аҳолии зарардида ва фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ барои оилаҳое мебошад, ки аз офати табиӣ осеб диданд. як ҳафта мешавад, ки расонидани кӯмакҳо ба маҳаллаҳои зарардидаи шаҳри Кӯлоб ба таври мунтазам идома дошта, то имрӯз ба 322 оилаи зарардида ёрии моддӣ дастрас гардидааст. корҳои бартарафсозии оқибатҳои табиӣ бо иштироки сохторҳои давлатӣ, мақомоти маҳаллӣ ва гурӯҳҳои махсус бо суръати баланд ҷараён доранд. барои барқарорсозии инфраструктура ва таъмини амнияти сокинон техника ва нерӯҳои зарурӣ ба минтақаҳои осебдида сафарбар карда шуданд. корҳои тозакунӣ, барқарорсозии манзилҳои истиқоматӣ, расонидани ёрии аввалия, таъмини амнияти шаҳрвандон ба таври рӯзӣ идома. сокинони маҳаллаҳои зарардастгирии давлату ҳукумат изҳори сипосу миннатдорӣ намуда, изҳор медоранд, ки чунин ғамхориҳо дар ин рӯзҳои душвор ба онҳо рӯҳияи тоза ва умедвар мебахшанд. ноҳияи Овон ҳамчун яке аз минтақаҳои муҳими кишоварзии вилояти Хатлон пас аз боришоти шадид ва омадани сел ба марҳилаи корҳои барқарорсозии инфраструктураи обиёрӣ ворид гардидааст. бо ҷалби техникаву таҷҳизоти зарурӣ, мутахассисони соҳа ва саҳми фаъоли сокинон бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ вусъат пайдо намуданд. ҷиҳати ҳар чӣ зудтар барқарор намудани фаъолияти мунтазами шабакаҳои обрасонӣ ва таъмини саривақтии заминҳои кишоварзӣ бо оби полизӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ мегардад. дар пай боришоти пуршиддати рӯзҳои охир ва рух додани офати табиӣ, ки боиси омадани сел ва гардидани хисорот ба соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ гардид, дар ноҳияи Ёвон ҷиҳати бартараф намудан ва барқарорсозии инфраструктураи обиёрӣ тадбирҳои саривақтӣ роҳандозӣ карда истодаанд. ноҳияи Ёвон аз ҷумлаи минтақаи кишоварзии вилояти Хатлон ба исҳоб рафта, дар ҳудуди он 21593 гектар корами обӣ мавҷуд аст. таъмини ин заминҳо бо оби полизӣ тавассути 170 километр шохҳои обиёрӣ амалӣ мегардад. соҳаҳои кишоварзӣ ва таъмини ҳосили фаровон нақши калид доранд. дар натиҷаи боришоти омадани сел рӯзҳои охир зиёда аз 30 километр каналҳои обиёрӣ зери лою сай монда, ба фаъолияти мунтазами шабакаҳои обрасонӣ мушкилоти ҷиддӣ эҷод намуданд. бо дар назардошти аҳамияти муҳими таъмини деҳқонон бо оби полизӣ, бо дастгириҳои бевоситаи ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи давлатӣ ва сохторҳои дахлдор корҳои барқарорсозиро таҳти назорати доимӣ қарор доданд. мақсад ва мароми шабонарӯз кор кардани мутахассисон шавоти он медиҳанд, ҳар чӣ зудтар ин кӯдиёро муаффақ карда оби полиро ба хоҷагиҳои деҳқонӣ расонем. бо ин мақсад ҳар чӣ зудтар бартараф намудани мушкилоти ба миён омада ба ҳолати муқаррарӣ баргардонид шабакаёрӣ, айни замон 4 техникаи махсус дар мавзеъ осебдида таври шабонарӯзӣ фаъолият намуда истоданд. мо сокинони сарбаланди ҷамъияти Сураи Сурх миннатдории худро ба ҳукумати кишвар алахусус ба президенти миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки дар ин рӯзҳои мушкилӣ дар бари мо истоданд, то ки ин мушкилӣ бартараф карда шавад. ҳамзамон сокинони ноҳия бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва масъулиятшиносӣ тавассути ҳашарҳои дастаҷамъона дар корҳои тозакунии каналҳо ва рафъи мушкилоти ҷойдошта саҳми назаррас мегузоранд. ин вобастагӣ ва дастгириҳои мардум бо
نشان می‌دهد که ساکنان ناحیه در لحظه‌های دشوار برای حفظ منافع‌های اجتماعی و رشد ساحه کشاورزی متحدانه تلاش می‌نمایند. عین حال تمام پایگاه‌های آبکشی حدود ناحیه پرفعالیت نموده جهت تامین منتظم زمین‌های کشاورزی با آب پالیزی تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شوند. مسئولین اطمینان دارند که با استفاده از تمام امکانیت و سفربر نمودن قوا و واسطه‌ها مشکلات موجوده در مهلت‌های کوتاه‌ترین برطرف گردیده تامین خواجگیداران با آب پالیزی پورا به اعتدال آورده می‌شود. محمد رجب عبدالله‌زاده، یاوان، اخبار. бинандагони гиромӣ барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. дар ноҳияи рошқаллаҳ бо мақсади истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ яди 7 мактаби ба нақша гирифтааст. замон корҳои сохтмонӣ дар иншооти бо суръат дорад. гузориш дар ин рӯз. хотири арзандаи солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари дигар иншоот сохтмони 7 муассисаи дар ноҳияи рошқалаи вилояти мухтори коҳистони бадахшон бо ҷараён дорад. то мактабӣ дар маркази ноҳияи рошқала аз ошона иборат буд. барои фарогирии 200 кӯдак пешбинӣ гардидааст. сохтмони бино аз рӯи лоиҳаи ҷамъияти саҳобии кушодаи пажӯҳишгоҳи илмии ҷустуҷӯии санъи осп идома ёфта дар пешбурди корҳои бунёдӣ 45 нафар сохтмончиён саҳми арзишманд доранд. фармоишгари муассисаи давлатии сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта аллакай беш аз 75% корҳои бунёдӣ ба анҷом расонда шуданд. имрӯзҳо аввалкунии дохилаи муассисаи то мактабӣ идома ёфта дар як вақт барқчиён ба васлу насби интиқоли кор мебошанд. дар баробари бунёди бино соҳаи таваққуфгоҳ, амбори сӯзишворӣ, инчунин бозӣ барои кӯдакон аз рӯи лоиҳа пешбинӣ карда шудааст. таъминоти муассисаи то мактабӣ бо гармӣ дар фаристон бо истифодаи деги ба таври марказонидашуда ба нақша гирифта шудааст. дар худи бинои муассисаи таълимӣ дар баробари утоқҳои бозиву хоб, машғулиятҳо, инчунин утоқҳо барои ивазкунии либос, ошхона бунёд мегардад. ҳамчунин дар дигар деҳаҳои назику дури ноҳия сохтмони муассисаҳои мактабӣ барои аз 60 то 100 нафар кӯдак идомаи воқеӣ дошта фисади муайяни онҳо иҷро гардид. вусати сохтмонӣ таъминоти саривақтӣ бо масолиҳи сохтмонӣ ва азми қавии бинокорон мебахшад то чунин биноҳои барои соҳаи маориф муҳим дар пешоруи 35-умин солгарди сайти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун тӯҳфаи арзанда ба истифода супурда шавад. моҳираи тоҳир, муборакшои рустам, ноҳияи рошқала, ахбор. мавзӯи дигар, майдони умумии заминҳои кӯрами обӣ ки барои истифодаи самараноку оқилона ба саҳмдорони 3173 хоҷагии деҳқонӣ дар ноҳияи дӯстӣ вобаста гардидааст. 15250 гектарро ташкил медиҳад. бо мақсади баландбардоштани ҳосилнокӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ кишоварзон аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода мебаранд. доир ба ҷараёни корҳои саҳровӣ ва фаъолияти дар ҳамкорамон Гулчеҳраи Сатора. саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии дӯстӣ бо фарҳанги баланди заминдорӣ ном бароварданд, зеро дар ин ноҳияи иқлимаш гарм деҳқонони асилаш дар як сол аз 1 гектар замин зиёда аз 3 ҳосил гирифта бозорҳои истеъмолии ноҳия, вилоят ва пойтахти ҷумҳурӣ шаҳри Душанберо бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ таъмин менамоянд. соҳиб таҷриба дар аввали моҳи апрел ҳосили босифати картошкаи барвақтӣ ва дигар намуди сабзавотро ба бозор бароварда дар фаровонии маҳсулот ва қонеъ сохтани талаботи аҳолӣ бо маводи ғизоӣ саҳм мегузоранд. то имрӯз дар ноҳияи дӯстӣ 11634 тонна сабзавот истеҳсол гардидааст, ки дар ин саҳми бахши аҳолӣ хеле зиёд аст. сокинони сарбаланди деҳаи навободи ҷамоати деҳоти нуривахш дар заминҳои наздиҳавлигии худ аз ҳама пештар сабзавоти барвақтиро кишт намуда вориди бозорҳои истеъмолӣ мегардонанд ва дар ин баробар дар заминҳои наздиҳавлигии худ ба чорводорӣ низ машғуланд, ки аз ин ҳисоб иқтисодиёти хонаводагии худро мустаҳкамтар месозанд.
با استفاده از راه‌های اینواتسیونی در قطعه‌های نزد حولگی سهامداران دهات تمام فصل سال سبزوات و پولیزی و غله‌دانگی و لوبیاگی کشت و پرورش نموده اولا احتیاج اهل عائله بعداً ذخیره 2 ساله محصولات و فراوانی بازار را تامین می‌کنند. حاصل لبلابی امسال فراوان شدگی 90 درم فروخته استیم 1 کیلوگرم شه. پیاز 70 درم 80 درم. ای کارتشکا فایدهش امسال نقص داره. محبت و هوسمندی به زمین پرسخای دیار دهقانان اصیل را وادار می‌سازد که تمام فصل سال با استفاده از اصول معاصر پرورش حاصل فراوانتر به دست آورده در برابر تأمین سبد استعمالی روزگار خود را نیز آبادتر سازند. خواجگی ما زیاده از 3 هکتار زمین است. 1 هکتار کارتشکا زیر پلان که بر وقتی کردیم ماهای دکبر علاقه حاصل را جمع آوری کرده است. همه زراعتمون در زیر پلان که کوریده نسبت به دیگه خواجگی بر وقتتر با حاصل جمع آوری کرد با بازار کشورمون پیشنهاد کرده. این خود 350 سنتر حاصل جمع آوری کرده استودیم با دوام داره. این فراوانی بازگوی آن است که برزگران اصیل این ناحیه با شکرگزاری ملکیت استثنایی دولت زمین را ثمره بخش استفاده برده در بلند برداشتن نشاندادهای استحصالی، افزون نمودن محصولات با صفت واردات عوض کننده و به صادرات نگرانیده شده موفق می‌گردند و این پیشروی ها ثمره صاحب دولتی و صاحب اختیاری است که دهقان تاجیک در کشت، پرورش و استحصال و فروش محصولات آزادی کامل دارد. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. برایتان بهترین خوشی‌های زندگی را تمنا داریم و با برنامه‌های تلویزیونی تاجیکستان بمانید. خیر.